ба ҳамин хотир ҳама ҷо маҳкамаи то 7 ноябра. ӯ тоҷикбача чӣ гуноҳ кард? Чунки дар аэропорт инҷа тоза биромада бошад, мабодо мешавад ки та билет мегириву мерай, абра натра роӣ мекунанд ва пулат месӯзад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷ. Тамошобинони азиз, мо дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. То охири видео тамошо кунем, то шуморам огоҳ бошем. Бисёри нафаро савол метиҳанд, дар давраи карантин кардан дар Федератсияи Россия оё парвозҳо қатъ мешаванд ё ин ки не. Ва мо дар ҳамин бора суҳбат мекунем. Тавсияи мақомот ба муҳоҷирони корӣ дар давраи маҳдудиятҳои ҷоришуда дар Москав. Дар бузургтарин фурӯшгоҳҳои шаҳри Москав низ ба истиснои Фудсити муваққатан маҳдудият ҷорӣ карда мешавад. Дар фурӯшгоҳҳои Москав, Садовод, Теплистан, Южная Ворота маҳдудият пурра ҷорӣ карда мешавад. Танҳо минтақаҳои фурӯши хӯрокворӣ иҷозати фаъолият доранду халос. Яъне магазинҳое ки хӯрокворӣ мефурӯшанд, ана ҳамон ҷоҳо иҷоза доранд барои кор ва фаъолият кардан. Ва ғайри магазинҳои хӯрокворӣ аз сални чӣ ҷое ҳаст, ҳамаш то рӯзи 7 ноябра дарошон бастаа. Яъне ки то 7 ноябра дар саросари Федератсияи Россия корҳои санитарӣ мегзаронанд барои пешгирӣ кардан аз беморӣ. Ба ҳамин хотир ҳама ҷо маҳкамаи то 7 ноябра. Ва дар мавзӯе ки шумо билет доред ё ки билет хариданед, хушбахтона дар мавзӯи қатъ кардани парвозҳо ягон қарор биромадагӣ нестае. Касе ки билет дошт ё ки билет хариданияй, ба мисли пештара шумо озод метавонед ки аз Россия ба Тоҷикистон биёед ё ки аз Тоҷикистон ба Россия сафар кунед. Дар ин маврид ягон ахборот нест. Агар ягон ахбороти нав кишид, мо ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем, огоҳ месозем. Мақсади гап ки парвозҳо қатъ шидагӣ нестанд. Ягон мушкилӣ дар мавзӯи парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Россия айни ҳол нестае. Ва инчунин қайд намуданд, дар давраи маҳдудият дар шаҳри Москав дорухонаҳо, беморхона, клиникаҳо, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонии бонкӣ, марказҳои фурӯши хӯрокворӣ фаъолият намуда, дар тарабхона, ошхона, қаҳвахонаву фудкортҳо танҳо шуъбаи хидматрасонии дастраснамоӣ, яъне ки доставка фаъолият менамояд. Яъне ошхона, кафе, ресторан, дигар ҷойҳое ки ҳастае, агар ки шумо рафта дохил шиданӣ бошед, мутаассифона маҳкаманд, вале агар бо тариқи доставка заказ кунед, ба хонаи шуморо меёранд. Ва ано гуфтанам, уна беморхонаҳо, клиникаҳо, банкҳоро низ кору фаъолият мекунанд. Ошхона, қаҳвахона, мактабҳо, садикҳо, бозорҳо баста мебошанд. Шорух Маҳмудов нависонда: салом ака, дар Россия метавонем ба праваи тоҷикӣ просто ҳай карда гардем? Бале бародари азиз, дар Федератсияи Россия агар ки ту таксӣ кор накунӣ, ба праваи тоҷикӣ метавонӣ ки бигарди худ. Нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Билол Ҷалолов нависонда: салом алайкум акаи Сорбон, мегӯянд ки зиёда аз 100 000 амнистия шидаед. То ҳол ягон кас кушода нашидаед, ку меган ҳоли рӯйхата равон кардагӣ нестиянд. Як бори дига ман хоҳиш мекунам ай касое ки дар ҳамин авф запретошон кушода шида бошад, выездошон кушода шида бошад, дар комментария бинависонед, то дигарорам бибинанд ки дар ҳақиқат кушода шидастед. Одинаев нависонда: ассалому алайкум бародар, номерои WhatsApp-та мемондӣ. Ягон суоли шахсӣ дошта бошӣ, номи инстаграми ма дар экран ҳастае, метавонӣ ки дар инстаграм бинависӣ. Асадулло Алиев нависонда: ака салом алайкум, барои 16 ё 17 сола патент мегирем, метавонем патент кунем, кор кунем? Ҳамин савола агар хато накунем, як 3 бора ё 4 бора дар барнома ҷавоб додаистам ки барои 16 сола ва барои 17 сола патент наметиҳанд. Танҳо регистратсия дар корай ва 18 сола кишнем, баъдан шумо ҳуқуқ пайдо мекунед ки патент кунед, кору фаъолият кунед. Рамазонов нависонда: Сорбонҷон, ӯ тоҷикбача чӣ гуноҳ кард? Худо нигаҳбон. И дар бораи блогер савол додагия, чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, як блогери тоҷик дар Федератсияи Россия, Руслан, як акси иғвоангезе дар шабакаи иҷтимоӣ пешниҳод кард ва аз тарафи мақомоти Федератсияи Россия дастгир карда шуд. Дирӯз ҳукми судаш биромад ки 10 моҳ дар колонияи умумӣ зиндон карда шуд.
барои акси иғвоангез дар шабакаи иҷтимоӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд. пайрав ашт нависондай: ака салом алейкум, ҳами 1 ноябр тоҷикистон карантин мешавад меган, ҳами хело роста яка раҳо маҳкам меша меган. ҳами саволумда ҷавоб те яка пешакӣ раҳмат. Не бародар, ягон қарор биромадаги нест дар тоҷикистон шигри худо ки тинҷай беморӣ бигем ки вуҷуд надора, хато намекунем ва ба ҳар ҳол бояд ҳар яки мо шумо риоя кунем қонуну қоидаҳои беморира барои ҳифзи саломатии худмон, барои ҳифзи саломатии аҳли оилаи худмон. Қурбон Гулов нависонда: зинда боши брат, студияи Қандил Продакшн. Ман мешиносумат, худат не ба фикрам, ба пеш брат. Гап нест бародари азиз, зинда боши. Трам намедонам ки агар ягон шиносум боши метавонӣ ки дар Инстаграм бинависӣ, суҳбат мекунем бародар. Худо нигаҳбонат бошад. Баха Бобохонов нависонда: ассалому алейкум бародар, ман дар Россия ҳастам. Аз занам ҷудо шиданиям. ЗАГСа чӣ хел ҷудо кунам нарафта? Агар ки зарур боши ва рафта натонӣ, баъдан метавонӣ ки ба воситаи давернес ариза пешниҳод кунӣ. Вале агар ягон корҳои на он қадар зарур боша, тара боис меояд ки бояд худат ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ. Шарифзода нависонда: ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ака рӯзи Саиди ҷумъа муборак шава. Ака барои аблава мегуфтем чанд қаз, чанд моҳ аст, ака илтимос ҷавоб диҳед. барои даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, яъне 27 ноябрда аллакай фармон мебирояду ба анҷом мерасад. Владимир нависонда: салом алейкум акаи Сорбону, виезма ба Россияра дар аэропорт проверка кардам, тоза биромад. Хуҷанд чӣ совет метем? Бирам Россия соли 2018 через суд 5 сол депортум кардан. дар аэропорт ки тоза биромада боша, бо метавонӣ ки дар ами Google дар сайти ФМС даниёи наму загранпаспорта бизанӣ ва бибинӣ як бор дига сайти ФМС ки дар ҳақиқат виездите кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не. Чун ки дар аэропорт иҷа тоза биромада боша, мабодое мешава ки та билет мегирӣ ва мерай, абрад натра роҳӣ мекунанд ва пулат месӯзад, тра ҳеҷ кас сумта вазоратам намекунад. бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамӣ ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.